ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама тамошобинони канали Мошин Савдо. Дӯстон, як бори хуш омадед. имрӯза наворда бародаро 10 мошини фурӯшӣ ва 2 хона дорем. навора бародар тохира тамошо кун, лайкзора фаромӯш накун. дӯстоне ки меҳмонанд ҳатман обуна шавен ва шахсоне ки мошини фурӯшӣ замин хона доранд бародаро ва мехоҳанд ки ҳар чӣ зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. имо WhatsApp ҳаст. ҳамин рақамода мо равон кунем ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шахсони харидор мекунем. раҳмат барои лайкотон, барои дастгириётон. зинда бошем бародаро. фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо меброяд. ҳама каса навори имрӯзара сар мекунем. рафтем. навори имрӯзара бародаро сар мекунему аз Opel Astra G ки соли барориш 1998 солай. объём мотор боша 6 литрай. сӯзишворӣ боша бензини холияй, коробкаш механика. мошина бародаро соҳиби шуфтаи ҳолаташ нағзай, камбуди надора, фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол дар ноҳияи Ёвон қарор дора. 40 000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх кадай, ки бо рубли имрӯза агар ҳисобш кинем 243 000 рубл мешавад. харидори аниқ боша гуфта биён айпеш бо муомила мешава камтар. алиш ҳам мешава ба мерседеси солаш ай96 боло боша гуфта варианту доша бошена михели агар пешниҳод кинен мебинем мақсад алиш ҳам мешава. дар ҳамин рақамо бародаро WhatsApp ҳам ҳастай, метавонед барои маълумоти иловагӣ ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва бародар азиз, пеш эълони навбатиро сайр кардан мехоҳам як эълони дигара ба сами шумо бирасонам. бародарое ки ҳуҷҷатҳошон тамом шудагӣ ва мехоҳанд ки хоҳиши гузаштани граница доранд, бародаро ин бародар аз шаҳри Тумен мебара мардума граница. мақсад инсони ба боварияй ин мошиншай камбудӣ нестай дар корош, метавонед муроҷиат кунед. аз шаҳри Тумен мерава. бародарое ки дар шаҳри Туменен метавонед ҳами бародар Муҳсидин муроҷиат кунед. бо хоси худо бурда меёратон. мошини фурӯши навбатиан саи бародаро Daiwon Nexi соли барориш 1996 солай. объём мотор боша 1.6 литрай. кузов хэтчбек, сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш механика. мошина бародаро гуфтаи соҳибаш дар ҳолати хуб қарор дора. 4 баллони нав дора, газу бензин кор мекунад. 1 сола ҳуҷҷат дора, магнитофони дискӣ дора, сабвуфер дора, моторш вообще расход надора, фурӯхта мешавад. нархи мошина бародаро 18 000 сомон соҳибаш нарх кадай, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кинем 109 000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ боша гуфтаи дар мин рақамо занг занем, биён айпеш бо муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар. барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daewoo Leganze соли барориш 2001 солай. объём мотор бошад 2.0 литрай. сӯзишворӣ бошад бензини холи бародаро, коробкаш автоматай. мошин салонаш кожа дар ҳолати беҳтарин қарор дора гуфтаи соҳибаш. 5 рӯз шид хадавоӣ карданша. хулоса мошин камбудӣ надора. 4 баллони зимни дига дора. ай-учот мерорум шафтаи харидор аниқ боша, марҳамат занг зана. мошини бародаро айни ҳол дар шаҳри Москва метро Туплистан қарор дора. 230 000 рубл нархаш кадай. харидор аниқ боша гуфтаи биён айпеш муомила мекунем, бо арзон мешава. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. WhatsApp ҳам ҳастай бародаро. дар ҳамин рақамҳо метавонед ба тариқи WhatsApp ҳам муроҷиат кунед. эълони навбатӣ ҳаст бародаро. хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Заркамар. дорои 3 сотиқ замин ва 4 дархона мебошад. кухни, ҳамом дар он шудаи бародаро об свет ҳаст. ремонти хона миёнай, чӣ хеле ки дар раст мебинед ҳолатша. камбуди несай дига 250 000 сомон бародаро соҳибаш нарх кадай хонара, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кинем 1 518 000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ боша гуфтаи муомиларам дора. алиш ҳам мешавад ба сексия дар Душанбе боша гуфта агар амихали вариантҳо пешниҳод кинед, мебинем гапзанон мекунем. барои маълумоти бештара ба даст овардан шахсони харидор метавонем ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кинед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби хона дарёфт кунед. бародари азиз, бо як замини фурӯшӣ дига дорем дар ноҳияи Данғара, болои мактаби 48 гуфтаи ҳуҷҷат дора. 7 сотиқ заминай, фундаменти 4 дархона рехтагиай, 10 кам аз хоки дига овардагӣ рехтагиай. нархша гуфтесай бародаро 55 000 сомон.
чиқале ки дар раст мебинем замина ки бо рубли имрӯз агар ҳисобиш кунем 334,000 рубли русӣ мешавад. харидори аниқ бошафта камтарак арзонам мешавад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти бештара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагиро худи соҳиби замин дарёфт кунед. Opel Vectra B соли барориш 1997 солай. Объем мотор бошад 6 литр, сӯзишворӣ бошад газу бензинай, коробкаш механикай. Мошин гуфта ҳамаш 100% соҳибаш як даст гаштагай, мотор ҳолаташ хубай, 4 баллони навдора, акклиматори навдора, хадовиш 85%. фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нест. мошина айни ҳол дар шаҳри Душанбе 27000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх кардай ки бо рубли имрӯз агар ҳисоб кунем 164000 рубли русӣ мешавад. харидори аниқ бошафтаи муомила дора бо арзон мешавад. варианти алиширам ҳаста ба ягон хечбеки 96 ё 97 сол бошафтай вариантҳои хе пешниҳод кунем мебинем гапзанон мекунем болои суметум. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагиро худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra F соли барориш 1994 солай. объем мотор бошад 6 литрай, кузов хетчбек, сӯзишворӣ бошад бензин газай бародаро, коробкаш механикай. мошина гуфтаи соҳибаш дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ несай бародаро. мошина айни ҳол дар шаҳри Душанбе 27000 сомон мошина нарх кардаи соҳибаш ки бо рубли имрӯз агар ҳисобиш кунем 164000 рубл мешавад. харидор аниқ бошад гуфтаи бо муомила мекунем арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Audi A4 соли барориш 1995 сол. объем мотор бошад 6 литр, сӯзишворӣ бошад бензин газ, коробкаш механикай. мошина бародаро соҳибиш гуфтаи задагӣ несай, пусидагӣ надора. мошин ҳолати корида қарор дора, фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нависондагӣ нест. мошина айни ҳол дар шаҳри ваҳдатай 25000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх кардай ки бо рубли имрӯз агар ҳисобиш кунем 151000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ бошад гуфтай бо муомила дора арзонуш мекунем. марҳамат бародарои мошинхар барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Toyota Corolla соли барориш 2006 солай. объем мотор бошад 5 литрай, сӯзишворӣ бошад бензин газай, коробкаш автоматай. бародаро соҳибаш гуфтаи мотори мошина нав мондагӣ вагон 100% камбудӣ надорад. ду баллони пешаш навай, масъалаи коробкаша нав мондагӣ. хулоса мошин камбудӣ надорад, фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нависондагӣ нест. мошина айни ҳол дар шаҳри Бохтар қарор дорад. 66000 сомон мошина нарх кардаи соҳибаш ки бо рубли имрӯз агар ҳисобиш кунем 400000 рубли русӣ мешавад. харидори аниқ бошад гуфтаи муомила дора бо арзонуш мекунем. барои маълумоти иловагӣ дӯстон марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. BMW 5 серия соли барориш 1995 солай. объем мотор бошад 2.0 литрай, сӯзишворӣ бошад бензин газ, коробкаш механикай. мошина бародаро соҳибаш гуфтаи ҳамаш тенҷай, фақат ҳуҷҷатҳош тамом шудагиай. маълумоти иловагӣ нависондагӣ несай, фурӯхта мешавад фавран. мошина айни ҳол бародаро дар шаҳри ваҳдатай 25000 сомон мошина нарх кардаи соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 151000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ бошад гуфтаи муомила дора бо арзонуш мекунем. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед. Opel Vectra аз соли барориш 1994 солай. объем мотор бошад 6 литрай, сӯзишворӣ бошад бензин газай, коробкаш механика. мошина бародаро соҳибаш гуфтаи документош 100% чашкиш варид дора. мотор кам дуд мекунад, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест. мошина айни ҳол дар шаҳри Душанбе 19000 сомони тоҷикӣ мошина нарх кардаи соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 115000 рубл мешавад. харидор аниқ бошад гуфтай бо муомила мекунем арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар барои маълумоти пурра ва аниқтар ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагиро худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra F соли барориш 1995 сол дар кузуфи хетчбек. объем мотор бошад 6 литр, сӯзишворӣ бошад газу бензинай, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мегӯяд бародаро соҳибаш. документош то моҳи ноябр ҳастай. моторош 100%, хадавоишам 100ай. газ қатифтаи 95 зиёд
мегардад. Редукторша нав гуфтае задам газу бензин ҳардуш кор мекунад. Ҳамаи датчикоша алиш кардем. Балонош нав, масъалашам нав алиш кардагие. Ременшам гуфтае нав алиш кардем. Филтрош қатӣ. Хулоса мошин тенҷаи расход надорад, фурӯхта мешавад. айни ҳол бародарон мошин дар ноҳияи рӯдакӣ қарор дорад. 30,000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯз агар ҳисоб кунем 182,000 рубли русӣ мешавад. Харидора ниқ боша гуфтае биёин ай пеш бо камтар муомила дора арзон мекунем. устодам гуфтае қатъи биги биёр мошин хар бошӣ. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти пурра ва аниқтар ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо мисли ҳар вақта ба анҷом мерасад. раҳмат ки навора то охира тамошо кардем. зинда бошем бародаро. дастгирии моро фаромӯш накунед. то навораи оянда дар ҳар ки ҷо бошед худтонро эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.